Дар ин иҷоранишиниҳо чандин соли умри шумо сипарӣ шуд? Ба чанд даромад? Ба чандаш, медонӣ чи, 30 сол шуд. 30 сол дар бадар. Иҷора 30 сол шуд. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, бинандагони гиромиқадр. Чанд муддат пеш як навори пешниҳоди шумо карда будем дар бораи мушкилоти манзил нисбати ман, ва бовар кунед, ранги як мӯъҷизае буд. Ин мушкилоти 30-солаи ман рафт, ба дуриҳои дур рафт, бо шарофату дастгирӣ ва шафоати як фарзанди миллати тоҷик, Раҳим бо тахаллуси Раҳими Ғармӣ. Ман бисёр бисёр миннатдор ҳастам. Ташаккур ба падару модари шумо, ва фаромӯш накунем ва нахоҳам кард ташаккури бисёр зиёд ба бародароне, ки дар Тоҷикистон ва махсус муҳоҷирони меҳнатӣ, ки дар Россия ва дигар давлатҳо қарор доранд. Ҳазор раҳмат, ки якчанд муддати кӯтоҳ шуморо нороҳат кардам, табатон хира гашт ва бо ман будед, ва ман худамро ҳис кардам, ки ман танҳо нестам. Ҳазор раҳмат барои ёрдаматон. Муддати муайян мегузарад барои ҷобаҷогузорӣ, ҳуҷҷатгузорӣ ва калидсупорӣ.